Салом алейкум бародаро, ман Тимур Хусайнов канали Тоҷдорон. Имрӯз хостам дута сухан кунам оиди права, яъне ҳуҷҷатҳои ронандагӣ. Рости гап бисёри бародарон нависанд дар комментариҳо, дар Инстаграм сообщения менависанд ки чӣ хел айнол получат кунем ё ки замина. Барои ҳамин сухани бародаронро мо рад накардем, як хулосае дар омадем ки имрӯз дута сухан кунем. Раз уж гуфти вирусо шумо да интересни боша, обязательно то охириша тамошо кунем бародаро. Чунки чизе ки шумо да интересен мумкин дар мобайн ё дар охири видео биёяд. Обязательно лайк авҷихено, мо давом метем. чӣ хеле ки бисёриҳо шумо медонед, барои официально кор кардан дар Москва, Московская област ё дигар шаҳрҳои Россия шумо бояд обязательно праваи российский дошта бошед. Грузоперевозки, КАМАЗ, ягон складда кор мекунед ё ки доставка, ё ки такси, в основном бародарои мо такси дам. Дар ин ҳолат бояд шумо праваи российский дошта бошед. Биёед дута сухан мекунем, чӣ хел алиш кунем дар ҳолате ки шумо праваи тоҷикӣ доред дар Москва, Питер ё дигар шаҳрҳо даҳед. Дар ҳолате ки шумо праваи тоҷикӣ доред мехоҳед алиш кунед, шумо бояд правила дорожного движения аз ёд бидонед 100%, 800 та савол, 100% ам набоша, 80-90% дар кора. Барои чӣ ки 800 та савол дар вақти экзамен 20 та савол меояд. Шумо экзамен мебароед бародаро, шумо ба 20 минут метиҳам 20 та савол, 20 савол 800 савол тайёр кардагиам. Ты намедонед ки кадомиш меояд. Шумо да 20 минут меша. Агар як та хато кардем, 5 та дигар дополнительный вопрос метиҳад шумо да. Агар ай 5 та дигар шумо ягон хатои дигар допускат кардем, ай экзамен автоматически мепарем. чӣ хел кардан дар корае ки чтобы аз ёд кунӣ ё бигзарӣ. Ҳастаи ду варианти хуб бародаро. Якум очат хондани автошкола бо нархи хуб. Ҳастаи бо варианти хубе ки шумо метавонед дар хона худтон бихонену спокойно иншоалло бигзаред. Бисёри бародаро ҳамин способ карӣ кардан. Чӣ хел ки дар рӯи экран шумо дидесен программаро бародаро, правила дорожного движения PDD. Шумо метавонед дар Android, яъне дар Play Market шумо скачат кунед ё ки дар iPhone App Store да скачат карда ба воситаи телефон шумо аз ёд кунед. Чизе ки дар компютер дар экзамен меояд, ҳамин саволҳо ҳам дар ҳамин ҷай. Шумо метавонед заранее мисол то автошкола ӯшидан дар бораи автошкола дар охири видео дута сухан мекунам. Вақти автошкола ӯй мешавад, то вақта шумо метавонед хонада дар ҳолатҳои бекоритон, чема як кино тамошо кардан, бозӣ кардан, шумо метавонед правиларо аз ёд кунед. Правила аз ёд мекунед, ҳам худтон аз ёд мекунед, мисол ҳам правила ба хотиртон мемонад, ҳам сумтона эконом мекунед. Дар ҳолате ки шумо праваи тоҷикӣ доред мехоҳед алиш кунед, ай чӣ бояд сар кунем бародаро? Бидам бисёри бародарое ки уже алиш кардан, медонем шиноса ҳастанд, уже такси биромадан ё ки дигар. Дар ин ҳолат бояд шумо правила дорожного движения аз ёд бинед. Вақте ки шумо уже праваи тоҷикӣ доред, то получается гуфти рӯзо ки 50 дар 50 шумо уже правиларо аз ёд медонед. Дар ҳамон правила фақат знак меояд, светофор ки ҷода уступат кардан дар кора, ки ҷода шумо ҳақ дорем бирем, ки ҷода мисол ҳақ надорем бояд пропускат кунем, светофоро ва дигару дигар. Москва, ай Тоҷикистонда бо отличаться мекунанд, то есть бо законҳои дигартар камтар. То, что знакати совпадат мекунанд, мисол фар включённый, туманный, дигар шумо мисол ба Тоҷикистон совпадат намекунанд. Дар ин ҳолат чӣ хел шумо бояд аз ёд кунед? Варианти хубаш автошколаро хондан кардед. Я мо мехонед дар ҳолате ки шумо праваи тоҷикӣ доред барои замина, я мо мехонед нархшам чема айно хондан камтар разница хеле дора. Бародаро, якум вариант и хондан автошкола, дуюм вариант ки мисол шумо ягон ҷода кор мекунед, рафта наметавонед ё ки бюджет намехоҳед, мисол суми калон тратит кунед, шумо метавонед программаро скачат кунед дар Android ё ки дар iPhone, без разница гуфти урусо. Программа ҳастай правила дорожного движения, чӣ ки дар рӯи экран дидесен, шумо ро скачат мекунед, дар инҷа 800 та саволай, 40 билет 20-таи. Дар экзамен чӣ хел мешавад? Экзаменда шумо вақти медорем бародаро, 20 та савол меояд 20 минут. Агар як та ошибка допускат кардем, шумо дар 5 та дигар дополнительный метиҳад савол, дар 5 та дигар агар як та дигар хато кардем, шумо экзамен автоматически мепаред. Барои ҳамун телефон ҳама вақт дар дастон мешавад, аз ёд мекунед. Ман чиста версияи худам ба мнение худам мегӯям шумо бародаро, ман хонда ба дониши худам автошколада гирифтам, бо дар ҳолате ки ман права вообще надоштам тоҷикӣ. Дар ҳама автошколаи тоҷикҳо, дар автошколаи бародарое ки дар Москва, метро Первомайский. Бародаро, программаро скачат мекунед, ай ҳама варианти хуб бюджетни хел бигирем, чтобы сум экономит кунед камтар. Медонам дар якум шумо да камтар дар назартон қиин метавад. Чӣ хел ки ман худам фикр мекардам, да мисол қиинай, ман наметавонам, ман бояд бихарам, вечнайнам хеле гап чат дар сари ман буд, лекин ман мехондам, бо параллель мехондам, курьер кор мекардам, рӯзи дар рӯз заказ мерафтам меомадам, дар телефонам ман мехондам, правиларо аз ёд мекардам. Ба як ҳолате шид ки шукронаи худо ман споридам, правама гирифтам бародаро. Барои ҳамин шумоам совет метам, якум бошад и теорияй, мисол ба телефон шумо мехонед аз ёд мекунед экономични. Агар ки хоҳем пурратар соз бифаҳмед я одаме ки шуморо бифаҳмона, автошкола совет метам. Метавонед любой автошкола бирем бихонед, баъд автошкола уже шумо экзамена дар автошкола мегзаронед, баъд гаи меред, гаида уже 20 та савола шумо мегзаред иншоалло экзамена, баъд аю площадка город экзамена споридаву пагашта праватонро мегиред. Уже соҳиби права мешавед. Ва метавонед кор буред. И чиста версияи худам буд, бо агар ягон кас донотар, бурратар, чӣ хел ки мегӯянд аймада бо хубтар медона, обязательно комментария бинависед. Ман намегӯям ки ман ӯзи ҳамаро пурра карда чотка фаҳмондам.
лекин хеле хуб фаҳмондам, агар ягон дастат ягон камбудӣ боша бинависед. Дар ҳолате ки шумо права тамоман надорен, айнол мехоҳем получат кунем, гуфти русо все то же самое бародаро. 800 та савол 40 билет бистаи. Дар экзаменам ҳамун я хато кади 5 та дополнительный метия, дар 5 та хато кади агар як та дига экзамен мепари. Дар ин ҳолат шумо бояд обязательно бояд автошколаро бихонем. Медонам бисёриҳо мехоҳанд бихарам, вақт надорам, зиндагӣ маҷбур мекунам, маладӯй мисол гуфти гапо ёшам мехоҳанд тезтар бигирам, мошин бигирам, айкунам бигардам. бовар кунем ин айсари ма гузашт бародаро. Марам гаштагим як вақтое ки мисол права надоштам бе мошин, мо фикр мекунем ки мо хеле правиларо медонем, лекин мо ганда хато мекунем. Дар он ҳолате ки мо мегирем ё ки беправа мегардем, ҳам ҷони худмона дар хатар мемонем, ҳам ҷони дигар одамора. Барои ҳамин обязательно бародаро бихонем. Ягон ҷои қиинӣ надорад. Самое главное, чтобы желание шумо бошад. Чихел ки желаниятон аст ки бойшам ё як ҷора добиваться кунам, чикунам, ҳамин чизам бояд дӯст доштан дар курай. Вақте ки шумо полностью намерение, вақте ки шумо полностью хоҳиш дорем, полностью мехоҳем права бигирем, шумо дар ҳол азёд мекунем бародаро. Ани то, что ман наметонам, намегзарам. Гуфти наметонам, намегзарам, бародар, намегзарӣ. Метонам, мегзарам, мехонам, мегирам. Тамом. бовар кунем бародаро. Ман мегуфтам наметонам, ман мехарам. Чанд бор ғалатӣ дидам экзамен. Директор заставит кард марам, директор тоҷик худаш заставит кард ки дим тоҷики ки мисол дар ҳамин дарси маи, именно дар ҳамон як дарсаш чанд та дарс дора, мисол чанд синф дора, дар ҳамон синфаш дим тоҷики ки мисол омадагӣ дар ҳамин синф, дигар синфҳо не, бисёри тоҷико дар оҷа гирифтагианд. Ту бояд мара ва халқи тоҷики худмона падвадӣ накунӣ. Бихон бо би правара ба дониш худат получат ки байни дӯсту душманда ки биданмона нишон те. Барои ҳамин гапо, барои ҳамин суханои амак ма хондам, заставлят кардам, моментҳо шид ки я ошибка мекардам дополнительный да, оста ма правара ба дониш худам гирифтам. Барои ҳамин шумодам бо як бори ки совет метам хонда гирифтам. Примерно 25,000 меша 3 моҳ. Единственный плюс ки бо ҳаста дар автошкола бародаро, сразу мегум тона чӣ дастгирӣ карда метона автошколаи тоҷика, автошколаи бародаро. Ана шумо правиларо азёд мекунед зарани, телефонда скачат мекунед мисол программаро. Марама программаро азёд ки 800 та савола бародар, я моҳда бизабра биги. Вақте ки айнол мегирӣ, закона бояд 3 моҳ бихонед, лекин позволят мекунанд ки мисол шумо метавонед зарани азёд кунед программаро, чима автошкола рафтам, мисол 3 моҳ. Вақте ки шумо мехонед, азёд мекунед, наира азёд мекунед, инструктор дамерем движенияро мегардем, мисол площадка города мекунед, полностью азёд мекунед. Тамом, ягон ҷои қиинӣ надорад. Ин чизе ки ман медонистам, ба мнение худам, ба донистаи худам шумо да фаҳмондам бародаро. Боз як бор дига такрор мекунам, касе ки камтар более-менее ягон чишабо медонад, ягон ҷора ма пропускат кардагӣ бошам, комментарияда бинависед, ман хеле хурсанд мешавам бародаро. Рангар вақта такрор мекунам. Ягон камбудӣ боша, бинависед фақат бе аппарат. Автошкола. Бародаро чанд бор гуфтам, ин авози пура карда мефаҳмонам дар бораи автошколае ки ман хондам. Автошколаи бародарои тоҷикам дар 2018 ман хонда получат кардагӣ будам. Ана ҳозир маҳкамам аз сабаби карантин, мо ҳам бахс связ даем. Иншоалло ки баъдаи карантин, яъне баъдаи 15 число як агар рӯй кунам, бояд рӯй кунам, вақте ки ограничениеро снимат кунам. Мисол вақте ки кушодам, ман обязательно рафта як бор дига съёмка мекунам процесси кора, чӣ хел бародарои тоҷик рафтесиян, хондесиян, чӣ хел получат кардесиян. Пурра карда ҳамаша мефаҳмонам. Якта видеообзори автошкола обязательно баъдаи карантин. Лайк, комментария, поделиться кардан дастгирӣ ай тарафи шумо. Чанд қа дастгирӣ зиёд шавад, чанд қа активно зиёд боша, мора маъон желаниямон зиёдтар мешавад. Барои ҳамон хоҳиш мекунам, ҳар як бародаре ки тамошо дорад, хотя бы я одам да. Кадом метавонад 10 одам дар рӯй кунад, вообще молодец гуфти русо. Лекин я бародаритон дар рӯй кунем, хеле миннатдор мешавам. Агар ки ягон камбудӣ боша, рангар вақта ман бахшиш мепурсам. Ягон ҷой чи нест бародаро. Нависен дар комментария, нависен чӣ камбудие, дар ки ҷош хато кардам, ки ҷоша неправильно гуфтам, ки ҷоша нагуфтам. Ҳеҷ гап не бародаро, дар видеои оянда мо ислоҳ мекунем. Главный бе ягон гапу чап, бе ягон аппарат. Аллоҳ нигаҳбонтон то воздид. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.